ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахши ҷ. дӯстон дар имҷо навор 13 мошинои арзон омода кардагием пешкаш шумо мекунем бародарон. видеонавори моро то охираш тамошо кунед, ба видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор. мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем бародарон. агар шумо мошини фурӯшӣ доред ки хона замин квартира мехоҳед реклама кунед, дар фурӯш мондани бошем бародаро, дар имо ва дар ватсап мо рӯй кунем бародаро. мо пешкаши харидорон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубли баробар аст ба 154 сомонӣ. бошад наворро сар мекунем бародаро. агар имконият бошад видеонавори моро падилиса кунем, бошад сар мекунем рафте. якум мошини фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ мо дӯстон аст Daewoo Lacetti соли бароишаш 2005 судишуриш газ бензин дорад, кор мекунад, гази ёра 4 дорад, объем мотори 1.6 бародарон. коробка передачаш механика, мошина состоянияш беҳтарин. мошин варид кардагӣ надорад, задагӣ пуштагӣ надорад, 4 та болони 80% дорад, кондитсионер дорад, кор мекунад, аккумулятори 90 4 та электропакет бародаро. мошин хадавой кардага, мошин кагнада барои ҳай кардан тайёр. мошин қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ. нархаш 23000 сомон бо курси имрӯза гирем 149000 рубл мешавад. хай бо дигар маълумотшо мегирем барои нархи ахирон шоя гуфтага номери тоҷикистон, номерои ватсаби мошам аст, дигар маълумотшо метавонед худтон гирем дӯстон. агар шумо хеле мошини фурӯшӣ доред ки хона замин квартира, дар ватсап ва дар имо моро мекунем бародаро, мо реклама мекунем. дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед бародаро. ҳар рӯз якта видеои нав пешкаштон мекунем. раҳмат барои дастгиритон. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. дуюм мошини фурӯшӣ мо дӯстон аст Daewoo Matiz соли бароиш 1999 судишуриш бензини холия, объем мотори 1 литр, коробка передачаш механика, состоянияи мошин беҳтарин бародаро. мошина ҳуҷҷатош 1 моҳи дигар мондагия, дигар маълумотша бо телефон метиҳам гуфтага. мошин қарор дар шаҳри Душанбе, нархаш 17000 сомон бо курси имрӯза гирем 110000 рубл мешавад. кадоми харидори аниқа гуфтага бо дигар маълумотша бо метиҳам бо арзон мекунем гуфтага. рақамошон дар роҳи экрани шумо дӯстони азиз, занг занед, дигар маълумотша гиред. марҳамат. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi дӯстон соли бароиш 1996 судишуриш бензин газ кор мекунад, объем мотори 1.6 простой, коробка передачаш механика бародаро, состоянияи мошин беҳтарин. мошин хадавой дорад, задагӣ пуштагӣ надорад, дигар маълумоти пураша бо телефон гуфтагиан. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе бародаро, дар пойтахт. нархаш 18000 сомон бо курси имрӯза гирем агар 116000 рубл мешавад. кадоми харидори аниқа гуфтага бо арзон мекунем, савдои хуб дорад бародарон. агар шумо харидор бошед, занг занед, дигар маълумоти пураша гиред. марҳамат. рақамошон дар роҳи экрани шумо. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ мо аст дӯстон ВАЗ 2101 соли бароиш 1976 судишуриш бензини холия бародаро. мошин умуман газ задагӣ нест, мошин маладёжни кардагия, диска писка задагия бародаро, коробкаш механика, состоянияш беҳтарин бародаро. мошин отличный состояние гуфтага соҳибош 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ тайёр. мошин қарор дар шаҳри Панҷаке, нархаш 15000 сомон дӯстони азиз, бо курси имрӯза гирем агар 97000 рубл мешавад. кадоми харидор гуфтага бо арзон мекунем, савдои хуб дорад. рақамошон дар роҳи экрани шумо бародаро, метавонед занг занед, дигар маълумоти пурраша гиред. мо наворона давом медиҳем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ мо дӯстон аст Opel Astra F хачбек соли бароиш 97 судишуриш бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотори 1.6 литр, коробка передачаш механика бародаро. мошин 4 та балони нав дорад, хадавой дорад, дигар маълумотша бо телефон. мошин қарор дорад дар ноҳияи Фархор, нархаш 35000 сомон бо курси имрӯза гирем агар 227000 рубл мешавад. мошин бо савдо дорад бародаро, арзон мекунем гуфтагаи соҳибош. агар шумо харидор бошед, рафта мошин набинед, бо савдо кунед. рақамошон дар роҳи экрани шумо. марҳамат. дигар маълумотша метавонед худтон гирем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2106 дӯстони азиз свети сафеда соли бароиш 1986 судишуриш газ, объем мотори 1.6 литр, коробка передачаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад гуфтага. мошин барои ҳай кардан мешавад бародарон гуфтага соҳибош. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нархаш 7000 сомон бо курси имрӯза гирем агар 45000 рубл мешавад. бо арзон кардан мешавад гуфтага соҳибош. маладёжни кардагия, варианти алишиам дорад бародарон. агар мошини алиш дошта бошед, вариантро пешниҳод кунед. рақамошон дар роҳи экрани шумо дӯстони азиз. агар шумо харидори алиш кардани бошед, занг занед, дигар маълумоти пураша айхчон гиред. марҳамат. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ.
ҳафтум мошини фурӯши мо дӯстон аст. ВАЗ 2107 соли барои 16010. Судишфурӯш бензин газ кор мекунад. Объем мотори 1.5 литр, коробка передача механика. ҳолати мошин беҳтарина бародар. Мошин задагӣ пуштагӣ надорад. Дигар маълумотчам бо телефон гуфтаган, ҳуҷҷатчам ҳасташ, срочно мефурӯшем гуфтагай. сум дар кора. Мошин дар душанбе қарор дорад. нархаш 10000 сомона бо курси имза гирем. Агар 64000 рубл мешавад. рақамошон дар рои экранашон барадор. Агар шумо харидор бошед занг занед, дигар маълумоти пурраша гирем дӯстон. бо арзон мекунем гуфтагай. срочно марҳамат. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯши мо дӯстон аст. ВАЗ приёра бародарон. соли барои 16009. судишфурӯш бензини холия бародарон. мошин умуман газ задагӣ нест. объем мотори 1.6 простой. коробка передача механика. системи мошин беҳтарин дӯстон. мошин задагӣ пуштагӣ дорад. мошин кагна раднои краскаи худаш. мошин 8 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. 4 та балои нав дорад. губкават кардага консоли дорад, кор мекунад. ходовой дорад бародарон. самбуфер ҳамаш кагнадай. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш 35000 сомона бо курси имза гирем. 227000 рубл мешавад. ҳай агар шумо харидор бошед дӯстон, дигар маълумоти пурраша мегиред. нашуд арзон ҳеҷ гуфтагӣ нестай. рақамошон дар рои экранашон марҳамат бародарон. агар шумо ҳам хеле мошини фурӯшӣ доред, ки хона замин квартира дӯстон, дар имо ва дар васайт мо рӯй кунед дӯстон. мо пешкаши харидорон мекунем. лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед. раҳмат барои дастгириётон. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯши мо аст дӯстон. ВАЗ 21099. бародароне ки хоҳиш кардан арзон шамонем. соли барои 16000 май. судишфурӯш газ бензин дорад, кор мекунад. гази таблетка дорад бародарон. объем мотори 1.5 литр бародарон. коробка передача механика. системи мошин беҳтарин дӯстон аст. 4 та балои нав дорад. ходовой кардага мотор 100% кор мекунад. мошин дар душанбе қарор дорад. нархаш 6500 сомона бо курси имза гирем. агар 42000 рубл мешавад. кадоми харидор гуфтага бо арзон мекунем. савдои хуб дорад бародарон. рақамошон дар рои экрани шумо занг занед. дигар маълумоти пурраша гиред. марҳамат. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯши мо дӯстон аст. ВАЗ 2101 молодёжни кардага. соли барои 1984. судишфурӯш бензин газ кор мекунад. объем мотори 1.1 простой бародарон. камасрафа. коробка передача механика. ҳолати мошин хуб аст дӯстон. мошин 4 та балои нав дорад бародарон. 2 та дари пешаш электропакета. 1 сола ҳуҷҷат дорад. 1 сола тонировка дорад. задагӣ пуштагӣ надорад. мошина касе мехарад, номероша падарка мекунем гуфтага бо. мошин қарор дар шаҳри душанбе. нархаш 14000 сомона бо курси имза гирем. агар 90000 рубл мешавад. кадоми харидор бо арзон мекунем гуфтага. савдои хуб дорад. марҳамат бародарон. агар шумо харидор бошен, дигар маълумоти пурраша метавонед худтон гиред. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯши мо дӯстон аст. грузовой Hyundai Porter бародароне ки хоҳиш кардан. соли барои 1999. коробкаш механика дӯстон. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин задагӣ пуштагӣ надорад. ходовой дорад. мошин кагнада кор мекунад. нархи мошин дӯстон аст 48000 сомона бо курси имза гирем. агар 311000 рубл мешавад. бо арзон мекунем гуфтага. савдо дорад бародарон. мошин дар хуҷанд қарор дорад. агар шумо харидор бошед, рақамошон дар рӯи экрани шумо занг занед. дигар маълумоти пурраша гирем бародаро. Porter системаш беҳтарин дӯстон. нархаш 48000 сомон. марҳамат. мегзарем ба 12 трактори фурӯшӣ. трактори фурӯшӣ T40 дӯстон. бародароне ки хоҳиш кардан ки тракторо монем. ҳолаташ беҳтарин дӯстон. трактор дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. задагӣ пуштагӣ надорад гуфтага. трактор қарор дорад дар шаҳри душанбе дӯстон. нархаш 35000 сомона бо курси имза гирем. агар 227000 рубл мешавад. бо арзон мекунем гуфтага. кадоми трактор харе. марҳамат. рақамошон дар рӯи экрани шумо метавонед дигар маълумоти пурраша гирем барадор. савдо мешавад гуфтага. марҳамат. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. 13 мошини фурӯши мо дӯстон аст. хаммер бародарон. бародароне ки хоҳиш кардан ки бо ҳам хаммер монем. соли барои 2007. судишфурӯш бензин газ кор мекунад. объем мотори 3.7 литр. коробкаш автомат бародарон. мошина ҳолаташ беҳтарин. мошин 4 та балои нав дорад бародарон. мошин 1 сола ҳуҷҷат кардага. мошин кожани салон дорад. абагрев сидӣ надорад. консоли дорад, кор мекунад. мошин кагнада ягон камбудӣ надорад. задагӣ пуштагӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархаш 115000 сомона бо курси имза гирем. агар 746000 рубл мешавад. бо арзон мешавад гуфтага. варианти алиши ҳам дорад дӯстон. ягон мошини алиши дошта бошед. вариантро пешниҳод кунед дӯстон.
این بود 13 تا ماشینای فروشی ما. بعدا تا ویدیو آینده خدا نگهبانی همه شما.